муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Леон Эдвардс ва довталаб Колби Ковингтон дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 22 июл дар Лондон дар турнири UFC 291 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва лайку комментариҳои худро дареғ надорен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта ногаҳонӣ байни Шавқат Раҳмонов ва Ҳамзат Чимаев дар саҳифаҳои иҷтимоӣ муноқиша шуд ва ҳамаи кор аз суханҳои варзигари қазоқ Шавқат Раҳмонов оғоз шуд. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ аксе гузошт ки дар як курсӣ нишастааст ки ин курсӣ аз пӯст ва калаи гургон буд ва дар поёни ин акс Шавқат Раҳмонов чунин суханҳо навишт: вақте ки касе худро гург меномад, гургон дар таги мо истодаанд, навиштааст Раҳмонов. ва ҳамаи мо шумо медонем ки чеченҳо худро борз яъне гург меноманд ва ҳама фаҳмид ки ин суханҳои Шавқат ба суроғаи Ҳамзат Чимаев буд. аз ҳамин сабаб Ҳамзат Чимаев дарҳол ба Шавқат ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: худро гург номидан шараф аст, аз оне ки дар зиндагӣ шағол бошӣ, навиштааст Чимаев. баъдан Шавқат Раҳмонов суханҳои навиштаи худро аз поёни аксаш пок кард. хотиррасон мекунем ки айни замон Шавқат Раҳмонов шашум рақами рейтинги вазни нимёна аст, а Ҳамзат Чимаев боша сеюм рақами рейтинг ва бисёри мухлисони муҳорибаҳои омехта муҳорибаи онҳоро дидан мехоҳанд ва фикр мекунем ки дер ё зуд муҳорибаи онҳо баргузор мегардад. аммо муҳорибаи онҳо дар ояндаи наздик нахоҳад шуд, чунки Ҳамзат ба вазни миёна мебарояд. ҳамчунин ногуфта намонад ки ҳар дуи ҷангоро бебох рафта истодаанд. ситораи UFC Шон Омели оиди проспекти нави вазни худ Умар Нурмагомедов фикрҳояшро баён кард. Умар барои вазни 61 кг хатари ҳақиқӣ аст. ӯ рекорди 16-0 дорад ва ӯ бо дастаи Ҳабиб Нурмагомедов тамрин мекунад. адодари ӯ боша чемпиони Беллатор аст. ӯ ҷангори хеле сахт аст. гап танҳо дар вақт аст, вақте ки ӯ ба болои рейтинг мебарояд. Мераб Двалишвили зидди Умар Нурмагомедов ин муҳорибаи хеле шавқовар аст. ин муҳориба Умарро зуд ба болои рейтинги вазни 61 кг бароварда метавонад, гуфтааст Омели. ва дӯстон, дар ҳақиқат бисёри шахсони машҳур Умар Нурмагомедовро чемпиони ояндаи вазни 61 кг мебинанд. айни замон Умар Нурмагомедов дар рейтинги вазни 61 кг UFC дар ҷои 11-ум қарор дорад. дӯстон, чӣ гуна ки аллакай шумо хабар доред, чанд рӯз мешавад ки баҳс оиди масҷид дар Москва рафта истодааст ва шаби гузашта чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев дар ин бора фикрҳои худро баён кард. хотиррасон мекунем ки дар Москва масҷид барои 60 000 одам сохтан мехоҳанд, аммо як варзигар бо номи Максим Дивнич мардуми рус ва христианҳоро ҷамъ карда зидди сохтмонии ин масҷид петитсия ҷамъ карда истодааст, яъне онҳо зидди ин сохтмонианд. Дивнич мегӯяд ки дар ҷое ки масҷид сохтан мехоҳанд дар он ҷо церкви христианҳо қарор дорад ва мо намегузорем ки дар ҷои муқаддаси мо масҷид созанд. ҳамчунин ӯ норозигии худро баён карда истодааст ки чаро дар Русия масҷид барои 60 000 одам месозанд, аммо ягон церкв чунин калон нест. умуман дӯстон, ин шахс як натсист аст. албатта мо мусалмонҳо бояд ки дини ҳамаро эҳтиром кунем, аммо маҳз ҳамин шахс натсист аст. доимо оиди муҳоҷирон, махсусан тоҷикон, узбекон суханҳои ноҷо мезанад ва маълум аст ки мусалмонҳоро бад мебинад. баъди ин суханҳо ва корҳои Максим Дивнич бисёри ҷангварони машҳур ба ӯ ҷавоб доданд, аз он ҷумла чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев. Махачев дар саҳифаи худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: чӣ қадаре ки зидди сохтмони масҷидҳо ҳар гуна Дивничҳо ва ба монанди ӯ одамон зид набошанд, мусалмонҳо ва масҷидҳо зиёд шудан мегиранд, алҳамдулиллоҳ, навиштааст Махачев. ва дӯстон, ман бо суханҳои Ислам Махачев 100% розиюм ва дар ин моҳи шарифи бузурги Рамазон дуо мекунем ки чунин душманони исломро Аллоҳ хору залил кунад, маҳз Аллоҳ, чунки ғазаб ва ҷазои Аллоҳ хеле вазнин аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.